салому дуруди самимии гурӯҳи эҷодии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ нисоратон бод тамошобинони азиз. ин лаҳза мо дар дараи ромид қарор дорем. тавре ба ҳамагон маълум аст, дараи ромид ҳамчун мавзеи сайёҳӣ на танҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон балки дар миқёси ҷаҳон муаррифӣ гардидааст. ҳамасола шумораи зиёди сайёҳон ба ин мавзеъ ташриф меоранд ва аз зебоиҳои ин ҷо албатта болидахотир мегарданд. барномаи экотуризм аст манзуратон. моро тамошобин бошед. экотуризм як сафари аз ҷиҳати экологӣ масъулиятнок ба минтақаҳои табиии вайронношуда бо мақсади омӯхтан ва лаззат бурдан аз табиат мебошад, ки ҳифзи табиатро таъмин намуда ба муҳити зист таъсири мусбат мерасонад. ин намуди сайёҳат дар ҷойҳое сурат мегирад, ки табиати нисбатан осебнадида дорад. сайёҳат ба табиат ва мазмуни асосии ин гуна сафарҳо шиносоӣ бо олами ҳайвоноту наботот, бо урфу одат ва фарҳанги маҳаллӣ мебошад. экотуризм ё сайёҳати экологӣ сайёҳии сабз ба ҳисоб рафта як намуди сайёҳии устувор мебошад, ки дар манотиқи табиии нисбатан бетаъсири антропогенӣ амалӣ мегардад. кӯҳҳои баланду доманакӯҳҳои дараи зебоманзари ромид, ки пур аз гулу дарахтони диққатҷалбкунанда, ҳайвонот ва паррандаҳои нодир мебошанд, барои рушд бахшидани сайёҳии экологӣ ва ё экотуризм басо мусоид. дар ин ҷо сайёҳон ҳамчунин дар баробари сайругашт намудан дар фазои кушод метавонанд аз чандин намуд хизматрасониҳо, яъне аз осоишгоҳҳо, марказҳои савдои хизматрасонӣ, тарабхонаҳо низ истифода баранд. зарфиятҳои табиии минтақаи ромити тоҷикистон барои ташкили хатсайрҳои сайёҳии экологӣ мусоид мебошад. гулу дарахтони ҳамешасабз, ҳайвоноту паррандаҳои нодир ва обу ҳавои тоза, ки сайёҳон ба инҳо мароғ зоҳир менамоянд, дар ромид фаровон мавҷуданд. дар дараи ромид зиёда аз 80 намуди гиёҳҳои шифобахшу хурданибоб мавҷуд мебошад. минтақаи ромид ба ҳудуди шаҳри ваҳдат дар саргаҳи яке аз калонтарин дарёҳои тоҷикистон, дарёи кофарниҳон ҷойгир буда, аз 4 ҷамоатҳои деҳот иборат мебошад. ҷамоат шаҳраки номон розиқ, ҷамоат деҳоти симиган, ҷамоат деҳоти чӯянгарон ва ҷамоат деҳоти ромид. иқлими ин минтақа тағйир ёбанда буда, ба қисми қаторкӯҳҳои ҳисор тааллуқ дорад. масоҳати умумии дараи ромид зиёда аз 240 000 гектарро ташкил медиҳад, ки дар мавсим ҳамаи чорвоҳои шохдори калону майда дар ин дара ба суқунати муваққатӣ ва чарогоҳи тобистона ҷойгир карда мешавад. дар заминаи таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба соҳаи сайёҳӣ, инфрасохтори кору хизматрасонӣ дар минтақаи ромид ба тадриҷ рушд намуд ва имрӯз ин минтақа ба яке аз минтақаҳои маъмулу мусоид барои сайёҳати кӯҳнавардӣ, табобатию солимгардонӣ, пиёдагардӣ ва ғайра мувофиқ аст. бо назардошти он ки дар замони кунунӣ яке аз соҳаҳои муҳим дар рушду пешрафти иқтисодиву иҷтимоӣ соҳаи сайёҳӣ маҳсуб меёбад, дар минтақаи ромид марказҳои савдою хизматрасонӣ аз қабили меҳмонхонаву тарабхона, истироҳатгоҳу табобатгоҳ ва дигар иншооти зарурӣ бунёд карда шудааст.
ин нуқтаро қайд кардан ба маврид аст ки сайёҳии экологӣ яке аз бахшҳои босуръат рушдёбандаи иқтисоди ҷаҳонӣ буда, афзоиши он дар олам ба ҳисоби коршиносон соли 20-30% ташкил медиҳад. зимни сайёҳати экологӣ шахс дар иҳотаи кӯҳҳои зебо, канори руду чашмасорон ва зери дарахтони ҳамешасабзи ин минтақа як ҷаҳон таассуроти неку хотирмон бардошта, табаш болидаву шод мегардад. дар дараи ромид аз тарафи мақомоти иҷроии ҳукумати давлати шаҳри ваҳдат дар минтақаи арху комплекси замонавӣ сохта ба истифода дода шудааст ки дар як давра метавонад то 250-300 туристҳоро ҷой кунад ва табиати хеле ҳам дар нуқтаи табиати хеле ҳам зебо ҷойгир мебошад ва тамоми инфраструктураҳо аз қабили майдончаи бози тенниси рӯи миз, бильярд, ҳавзи шиноварӣ сохта шудааст ки метавонанд сайёҳони хориҷиву дохилии кишвар дар ин ҷо омада истироҳат кунанд ва аз табиати зебоманзари дараи ромид ҳаловат баранд. мавҷуд будани шароити хуби хизматрасонӣ, истифодаи самараноки захираҳои табиӣ ва муаррифии шоистаи табиати зебои ин минтақаи нотакрор миёни оламиён мақоми хосаро ишғол намудааст. ва ҳамин аст ки ҳамасола аз гӯшаву канори олам сайёҳон ба ин ҷо ташриф оварда аз табиату обу ҳавои мусоиди он самаранок истифода мебаранд. дар дараи ромид бо ташаббуси раиси кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тобистони соли 2022 корпуси дипломатҳои тамоми давлатҳои дунё ки дар ҷумҳурии тоҷикистон мебошанд дар резервати биосфераи ромид онҳо ташриф оварданд ва аз табиати зебои ин дара онҳо баҳравар шуданд. ҳайвонотое ки дар он ҷо буданд, дар резерват буданд, ба онҳо ба намоиш гузошта шуд. Растаниву дарахтоне ки буданд аз ин ҷо дидан кардан ва инчунин қариб 4-5 километр пиёда кӯҳҳоро тай намуда ба қароргоҳи худи резерват омада расиданд. дар 4 фасли сол минтақаи ромид зебо асту тамошобоб ва инфрасохтори хизматрасониаш фаъол. фаъолияти резервати биосферии ромид дар ин минтақа боиси зиёд шудани саршумори ҳайвонот ва паррандаҳои нодир гардидааст. дар дараи ромид асосан дар резервати биосферии ромид оҳуи бухорогӣ, морхӯр парвариш ёфта истоданд ва дар даштҳо бошад хирс, гург, хуги обоӣ, капк, силавсин, дарахтони нодир, растаниҳои хурданибобу шифобахш низ бисёр мерӯянд дар ин даро. ҳоло масъулони соҳа талош бар он меварзанд ки резервати биосферии ромид барои рушди сайёҳӣ мувофиқ карда шавад. барои рушди соҳаи сайёҳӣ дар ҳудуди резервати биосферии мазкур хатсайрҳои аспсаворӣ, кӯҳгардӣ, дарёнавардӣ ва ғайра ташкил намудаанд. ин восита имкон медиҳад ки резервати биосферии ромид дар хориҷи кишвар бештар муаррифӣ гардад. резервати биосферии ромид дар баландии 1176-3195 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст. барои ҳифзу нигаҳдорӣ ва зиёд намудани саршумори ҳайвоноту паррандаҳои нодири минтақа аз тарафи кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола дар давраи сардиҳо корҳои биотехникӣ гузаронида мешавад.
тарафи шӯъбаи ҳифзи муҳити зист дар шаҳри ваҳдат барои ҳифзи паррандаҳои муҳоҷир дар мавсими зимистон маротибаи сеюм мешавад ки корҳои биотехникӣ гузаронида шуда истодааст ва мо дар ин мавсим зиёда аз 100 банд пресс, зиёда аз 700 килограмм гандум, зиёда аз 300 килограмм сабус, зиёда аз 450 килограмм дигар намуди донаҳо омода намудаем ки дар мавсими зимистон ҳамаи паррандаҳои муҳоҷире ки дар мавсим дар минтақаи Ромид ҷой мегиранд барои хӯрокаи онҳо дар як маҳал бошад ҳам таъмин намоем. бинандагони азиз, тавре мебинед болои дарёи Ромид паррандаҳои моҳихӯр ва ё чайка парвоз карда истоданд ва ба шикори моҳӣ машғуланд. ин як манзараи зебоеро ба вуҷуд овардааст ва шахс бо дидан албатта болидахотир мегардад. резервати биосферии Ромид дар масофаи беш аз 80 километр аз шаҳри Душанбе, пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ аст. обҳои шифобахши Ромид. дар дараи Ромид обҳои шифобахши табиӣ низ ҳастанд ки аз қаъри замин баромада гарм мебошанд. яке аз онҳо оби шифобахши Зайрон ва дигаре оби шифобахши Замбурак мебошад ки дар фасли гармо ба ин обҳо шаҳрвандон бисёр ҳам аз дохили кишвар ҳам аз хориҷи кишвар барои табобат ба ин дара омада табобат мекунанд ва дар назди ин обҳо осоишгоҳи замонавӣ сохта шудааст ва мизоҷон дар ин ҷо бо тамоми шароитҳо таъмин мебошанд. ин обҳои шифобахш барои табобати дарди миёну пой, буғумҳо, бемориҳои дарона ва пӯсти бадани инсон хеле муфид аст. дар заминаи мавҷуд будани чунин обҳои табиии шифобахш сокинон, хоса соҳибкорони маҳаллӣ инфрасохтори зарурӣ, аз ҷумла осоишгоҳҳо, табобатгоҳҳо, меҳмонхонаву дигар марказҳои фавдои хизматрасонӣ бунёд намудаанд. иншооти хизматрасонии минтақа дар ҳамаи фасли сол фаъолият намуда, дар ҳар кадоми он хизматрасонии мутобиқ ба замон ҷорӣ мебошад. соатҳое ки мо дар ин минтақа будем, бо истифода аз имконият аз чанд намуди хизматрасонӣ баҳравар гардидем. сари роҳ бо чанд нафар аспсаворон вохӯрдем ва аз гурӯҳе хоҳиш намуда бо савори асп сафарамонро хотирмон сохтем. бинандагони гиромӣ, ба шумо ҳам тавсия метавонем ки вақте ки ба Ромид омадед, ҳатман кӯшиш намоед ки ҳамин гуна ба монанди мо аспсаворӣ кунед ва сафаратонро умуман саёҳататонро дар ин минтақаи зебоманзари Тоҷикистон хотирмон сохта бошед. шилдиросу шӯру шавқи оби ин минтақа ки аз чанд гӯша ҷорӣ шуда ба як дарёи бузург табдил меёбад, диққати шахсро ба худ ҷалб менамояд. дараи Ромид аз рӯи харитаи ҷуғрофӣ дар яке аз дараҳои наздиктарини маркази ҷумҳур мебошад ва дар ин дара яке аз дарёҳои калонтарини Тоҷикистон ки дарёи Кофарниҳон ҷорӣ мешавад ва дарозии ин дарё зиёда аз 80 километр мебошад ва дар ин дарё аз зиёда аз 15 шохобаҳо пайваст мешавад. аз ҷумлаи шохобаҳо дарёи Симиганҷ, дарёи Ёс, дарёи Архут, ин дарёҳои калонтарине ки ба дарёи Кофарниҳон ҷорӣ шуда шохобаи асосии онро ташкил медиҳанд. ҳангоми аз ин мавзеъ дидан намудан, инсон зебоии кӯҳу доман, табиати ҷилонок ва нотакрори онро эҳсос мекунад. дар заминаи ташкили бештари хатсайрҳои сайёҳати экологӣ дар минтақаи Ромид,
خصوصیت‌های طبیعی، فرهنگی و اتنوگرافی آن بیشتر معرفی می‌گردد. خصوصیت‌های فرق کننده سیاحت اکولوژی در آن است که می‌تواند تأثیر منفی را به طبیعت پیشگیری کند، سیاحان را به حفظ طبیعت و رشد اجتماعی و اقتصادی هوسمند نماید. тамошобинони бисёр ҳам гиромии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, мо гурӯҳи эҷодии барнома ҳамагӣ давоми як рӯз дар дараи Ромид будем ва албатта бо худ таассуроти хубу хотирмоне мебарем. Дар воқеъ бо лаҳзае канори дарёи шуху пуртуғён ва дар домони кӯҳҳои сарбаафлоку доманакӯҳҳои ин мавзеъ будан шахс шоду масрур мегардад. инҷо дар баробари истироҳати хуб доштан инсон ҳамчунин метавонад саломатии худро барқарор намояд. барномаи экотуризм буд манзуратон. саодати зиндагӣ насибатон бошад.